ба тамоми мухлисони филми Овораи ишқ мерасонем ки ба наздикӣ қисми дуюми ин филм пешкаши мухлисон мегардад. Садриддин Нажмиддина заттан товба қадам худо ас мекунӣ. қисми дуюми Овораи ишқ. андаруни ин филм ҳаҷву ханда суруду клипҳо. духтаракон салом дорем бар шумо, пайғоми намози шом дорем бар шумо. бо иштироки ҳунармандони ҷавон Убайдуллои Саъдулло ва Мугамбо. ин филм ба тарзи профессионалӣ ба навор гирифта шуда дар он ҳунармандони касбӣ низ нақш офариданд. раҳмон дӯсти қурбониён, шодӣ солеҳ, чашма нест ин ҳоҷатхона. Назирмат Мусоев. мақсади ту нисбати нозанин чист? ягон нияти бад надорад. ва дигарон. Я бисмилла. кампирро ҳам шумо куштед. чӣ хушбахт? Я хушбахт. Диди кориш кардам. ба наздикӣ аз тамоми дуконҳои фитафурӯшӣ дастрас намоед. телефон барои тамос 904 11 22 20. Овораи ишқ. Tarvuz,